шурӯъ аз соли 2019 инҷониб дар доираи сиёсати фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар мамлакат озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман баргузор мегардад ки барои дарёфти истеъдодҳои нав дар соҳаи санъати мусиқӣ ва сарояндагӣ, санъати тасвирӣ ва дизайн, эҳёи ҳунарҳои мардумӣ, муаррифии фарҳанги волои миллати тоҷик заминаи мусоид фароҳам меорад. Бо ин мақсад даври аввали озмун дар ноҳияи Шаҳринав бо иштироки доираи васеъи довталабон аз табақаҳои гуногуни ҷомеа баргузор гардид. Иштирокчиён маҳорати худро дар 5 номинатсия оҳангсозӣ, бастакорӣ, сарояндагӣ, навозандагӣ, санъати тасвирӣ ва дизайн санҷида беҳтаринҳо ба даври минбаъда роҳхат гирифтанд. Бояд гуфт ки дар ин номинатсияҳо асарҳое ки дар мавзӯи зебоии табиати Тоҷикистон, ишқу ҷавонӣ, васфи ватану ватандӯстӣ, ғояҳои истиқлолу озодӣ, сулҳу субот, ваҳдату якпорчагии Тоҷикистон, тараннуми симоҳои барҷастаи миллат, об ҳамчун манбаи ҳаёт, ободӣ, эҳёи ҳунарҳои мардумӣ ва ғайра таълиф шудаанд, пешниҳод карда мешаванд. иштирокчиёне ки дар даври ноҳиявӣ ғолиб омаданд, дар ҳамкорӣ бо шуъбаи фарҳанги ноҳия ва устодони санъат ба даври дуюм омодагӣ мебинанд. Сипас дар саҳни бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шаҳринав фестивали гулҳо сайри гули лола гузаронида шуд ки дар он роҳбарону фаъолони ноҳия, хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва дигарон иштирок намуданд. Даври аввали фестивали гулҳо сайри гули лола дар сатҳи маҳалла, деҳот ва шаҳрак баргузор гардида, ҷамъбасти он охирҳои моҳи апрел дар назар дошта шуда ба истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронида мешавад. Гули лола бо номи арӯси сол ва маликаи табиат машҳур буда, дар ҷаҳон аз 100 то 150 навъи он маълум аст ки бо роҳҳои гуногун парвариш карда мешаванд. Дар тамоми манотиқи Тоҷикистон ин гул ба таври худрӯй ҳам мавҷуд аст. Дар баробари ин ҳамасола навъҳои гуногуни он ба хотири зебову назаррабо гардонидани боғу гулгаштҳо назди муассисаву корхонаҳо ва роҳравҳо шинонида мешаванд ки авҷи шукуфоии онҳо моҳи апрел мебошад. Бояд гуфт ки фестивали гулҳо таҳти унвони сайри гули лола аз рӯи 10 номинатсия баргузор гардида, дар он ба ҳар номинатсия 3 ҷойи ғолиб муайян карда мешавад. ин тадбир ба хотири тарбияи ҷомеа дар рӯҳияи зебоипарастӣ, баланд бардоштани сатҳи донишу маърифат, фарҳангу ҷаҳонбинии ҳар як сокини мамлакат ва ободу зебо намудани хонадони онҳо, кӯчаву маҳалла, деҳа ва шаҳраку ноҳияву шаҳрҳо ҳамасола гузаронида мешавад. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, ноҳияи Шаҳринав, Ахбор.